ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дӯстон, дар ин навор мо барои шумо ҳамаи хабарҳои ҷолибро аз турнири UFC 280 омода кардем. Занузанӣ байни Ҳамзат Чимаев ва дастаи Ҳабиб Нурмагомедов, реаксияи Конор Макгрегор дар ғалабаи Ислам Махачев, натиҷаи муноқишаи Гилберт Бёрнс бо Али Абдулазиз ва боз якчанд чизҳои ҷолиб оиди худи Ислам Махачев. барои дастгирии мо дӯстон, лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. ин чиз вақти зиёди шуморо намегира, аммо барои пешравии канали мо кӯмаки хеле калон мерасона. Ташаккур. Акнун биёед наворро оғоз мекунем. Дӯстон, агар ба шумо доруҳои гиёҳӣ бо сифати баланд ва нархи дастрас дар кор боша, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат Шифофарморо тавсия медиҳем. доруҳо барои шахсони хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои хароб ва фарбеҳшавӣ, риши мӯи сарбарорӣ, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо ва боз бисёр дигар доруҳои гиёҳии босифат. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна дӯстон, шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. оғоз мекунем аз ҷанҷол байни Ҳамзат Чимаев ва амакбачаи Ҳабиб Нурмагомедов Абубакар Нурмагомедов. чанд муддат пеш байни Ҳабиб ва Ҳамзат муноқиша шуда буд. аниқтараш Ҳамзат гуфта буд ки Ҳабибро мешикана. дар ин бора мо навор кардагем ва ҳозир ҳама чизро боз такрор намекунем. баъд Абубакар пуштии Ҳабибро гирифта ба Ҳамзат ҷавоб дод. байни онҳо муноқиша шуд ки Ҳамзат ба Абубакар ваъда дод ки дар куҷое ки ӯро вохӯра як шапалоқ мезана. аммо баъдан худи Ҳамзат гуфт ки ҳамаи корро ҳал карданд ва аз якдигар бахшиш пурсиданд. имшаб дар турнири UFC 280 Ҳамзат ва Абубакар аввал якдигарро дида салом карданд ва баъд Абубакар Ҳамзатро файрод карда чизе ба якдигар гуфтанд ва баъд занозанӣ шуд. ҳеҷ кас намедонад ки онҳо ба якдигар чӣ гуфтанд, аммо аллакай хабар баромад ки онҳо якҷо ҷамъ шуда ин корро ба хубӣ ва бо маслиҳат ҳал мекунанд. ин кор дӯстон дар вақти суханронии Ислам Махачев рух дод. Islam, you said 3 years ago you would be the UFC champion. How good does it feel to finally accomplish this goal? I always ask God, but He gave me always more than what I ask. Alhamdulillah. So hard for Islam all my life when I was kid. бояд гуфт ки Ислам Махачев имрӯз аз сояи Ҳабиб Нурмагомедов баромад. то имрӯз исламро ҳама ҳамчун дӯсти Ҳабиб мешинохтанд. чӣ журналистҳо, чӣ мухлисҳо, чӣ ҷангваро аз онҳо оиди Ислам мепурсиданд, ҳама мегуфтанд ки ӯ дӯсти Ҳабиб аст. аммо имрӯз Ислам таърихи худро эҷод кард. чунин ҷангвари сахтро шикаст додан, на танҳо шикаст додан, балки ягон имконият надодан ин хеле ҳайратовар аст ва тамоми ҷаҳон фаҳмид ки Ислам ин ҷангвари сатҳи олист. то ин дам бисёриҳо мегуфтанд ки ӯ бо ҷангварони тоб вохӯрдагӣ нест. ахиди Ислам боша мегуфт ки онҳо бо ма ҷангидан намехоҳанд, аммо ҳеҷ кас ба Ислам бовар намекард. лекин имрӯз Ислам ба ҳама исбот кард ки ӯ ҷангвари тамоман сатҳи дигар аст. бисёри мухлисҳо ва ҳамчунин худи Оливейра пеш аз муҳориба гуфтанд ки Исламро дар якум раунд шикаст медиҳад. дар стойка Ислам шанс надорад, аммо дар натиҷа Ислам Чарлз Оливейраро ҳам дар стойка ва ҳам дар замин зад. аввал ӯро ба нокдаун равон кард ва баъд ӯро маҷбур кард ки таслим шавад. ҷангвареро ки ҳамаи ҷангварони топи UFC-ро шикаст додааст. ҷангваре ки 11 ғалабаи пайдарҳам дошт. ҷангваре ки дар UFC рекорд дар сабмишинҳо дорад. ҷангваре ки ҷуҷитсои аз ҳама хатарноктарин дар UFC дорад ва ҷангваре ки ҳамаро худаш маҷбур мекунад ки таслим шавад. Ислам ӯро маҷбур кард ки таслим шавад. чӣ гуна ки ваъда дода буд ки ин муҳориба дар давоми 3 раунд ба анҷом мерасад. баъди ғалаба дар муҳориба зидди Оливейра, рости айни замон ма ягон ҷангвари вазни сабукро намебинем ки Ислам Махачевро манъ карда тавонад. мо боз як маротибаи дигар Ислам Махачев ва мухлисони ӯро табрик мекунем. акнун мегузарем ба реаксияи Конор Макгрегор дар ғалабаи Махачев. Махачев бо Оливейра муҳорибаи хуб гузарон, баромади хуб. ма ҳамаи асбобҳоро омода кардам то ин ки стили ӯро манъ кунам. зарба ба чеҳра аз клинч ва зарба ба мағзи сари кӯдакии ӯ. аз дигар малакаҳои маро шумо медонед. пои чапи оҳанин, зарбаҳои вазнини дастон ва идораи оринҷи даст. фикри оне ки ман ин системаи онҳоро бо тариқи системаи шахсии омодакардаи худ манъ карда метавонам, ба ман илҳом мебахшад. ки зид аст. ин ягон кори шахсӣ нест.
танҳо баҳои малакаҳо, ҳатто баъди насли дигар онҳо ҷангвари кӯҳна мемонанд. ман системае дорам ки то ин ки стили ӯро манъ кунам. ба ман бовар кунед, навиштааст Макгрегор. дӯстон, ба фикри шумо Конор Макгрегор исламро манъ карда метавонад ё не? ман шахсан фикр мекунам ки айни замон ислам барои любой ҷангвари вазни сабук проблемаи хеле калон аст ва ӯ Макгрегорро ба осонӣ мезанад, ҳатто аз Ҳабиб дида осонтар. ба муҳорибаҳои охирони ислам назар кунед. қариб ҳамаи муҳорибаҳои охири худро дар якум ва дуюм раунд ба анҷом расондааст. барои ҳамин ман фикр мекунам ки Макгрегор зидди ислам шанс надорад. акнун мегзарем оиди шарти Али Абдулазиз ва Гилберт Бёрнс. чӣ хеле ки аз намури гузашта медонен, Али ва Бёрнс $50,000 шарт карданд. Гилберт Бёрнс гуфт ки Чарлз Оливера Ислам Махачевро то сеюм раунд шикаст медиҳад ва бо Али Абдулазиз шарт карда $50,000 монданд. ва баъди шикаст хӯрдани Чарлз Оливера, Али Абдулазиз аз Бёрнс пурсид ки кани пулҳои ма. Бёрнс боша $50,000 ба ӯ гузаронд ва чеки ин пулҳои гузарондаашро дар Твиттер нишон дод. ҳамин гуна Гилберт Бёрнс бой дод, аммо бояд гуфт ки Гилберт Бёрнс дар суханҳояш истод. дӯстон, ҳама намуди ин корҳо, шарт кардан бо пул мондан қимор ба ҳисоб меравад ва ҳаром аст. ба шумо чунин корҳоро тавсия намедиҳем. худтонро эҳтиёт кунед, дар канали мо обуна шавед то бозидид хонободу сарбаланд бошед.